Шон МС яъне Шаҳбоз Шарипов 18 январи соли 1991 дар ноҳияи Тимур-Малик ба дунё омадааст. Шаҳбоз аз хурдӣ ба ҷавоби муаммоу зарбулмасал завқи зиёд дошт ва дар мактаб хело ҳам бачаи кунҷкоб буд. орзуи деринаи Шаҳбоз ин дар реп аз ҳама сермухлистарин буд ва соли 2013 ба ин мақсадаш расид, яъне сермухлистарин репер ба ҳисоб мерафт. лек чӣ гуна ба ин мақсадаш расид? Бисёр овозаҳое ҳаст. овозаи якум ин аст, ки бо ҳиссиёти мардуми камбағал, зиндониён ва сағираву ятим бозӣ кард, чуноне ки ҳама мисраҳои навиштааш ба худаш алоқамандие надошт. овозаи дуюм бошад, ин истифода бурдани шахсиятҳо буд, ки аз пушти онҳо корҳои худро ба итмом мерасонд ва онҳоро мисли ашё истифода мебурд. яъне овозае ҳаст, ки вақте Немо МС бар зидди Шон дист зад, ҳамон вақт Шон додари Неморо гуфт биё дар гурӯҳ дохилат мекунам, лек ба шарте ки бар зидди Акаат дист мезанӣ. боз овоза ҳаст, ки вақте Одина Ака ба Шон МС дист зад, Шон ба шогирди ҳамонвақтааш Ралик фармон дод, ки зидди Одина Ака ҷавоб диҳад. овозаи сеюм худи Шон низ онро тасдиқ кардааст, ки барои диққати мухлисро ҷалб кардан чӣ корҳое намекард. вақте ки ман дар клуб консерт мондам, халқ ҳама дар трезара шикаст зуромад организатори консерт омад, ки намешавад тумада суннати қавдам ман на консерт ам мегзарам, ман бесум гузаронам консерт. дар консерти клуб вақте халқ шишаҳои биноро шикастанд, ташкилкунандагон консертро манъ карданӣ шуданд, лек Шон гуфт ҳамаи пулҳои ба ман додаро гиреду лек консертро монед ман гузаронам. боз дар консерти Қурған вақте дар як муддат ҳам консерти Садриддин ва ҳам Шон буд, Шон халқро аз пули худаш даровард, то ин ки бинанд мухлисони Шон МС зиёдтар аст. ҳамаи гуфтаҳои мо овоза аст ва мумкин ҳақиқате надошта бошанд. овозаи чорум ин батл бо Абадову хизмат рафтани Райн 104 мебошад. соли 2014 мавзӯи батли Абадову Шон пурсару садо буд, лек рӯзи батл ҷанг шуду батлро манъ карданд. ба гуфтаҳои нави ГМС ҳамон ҷангро шогирдони Шон карданд, то ин ки батл манъ шавад. боз ба гуфтаҳои нави ГМС вақте Райн 104 аз Шон шӯҳраташ зиёдтар шудан гирифт, Шон бо шиносҳояш Райнро ба хизмати ҳарбӣ фиристонданд. овозаи панҷум ин бас кардани реп буд, яъне аввалҳои соли 2015 Шон дар консерташ ва дар радиои Озодӣ эълон кард, ки репро бас мекунад. ман дар респект дар кор нест дига, ман дар репи чи дар кор нест, ман дар мухлисим як чи дар кор, фақат ки мара ҳаётон набурем, бидонем ки пӯстажек кадом мета ки худованд умри дроз дод, мумкин да 20 сол пас вақте ки ягон репа гӯш мекунем, бо мисоха мумкин фарзандора чи бисо бачаҳотон репеша хандидаерам ки габи ин давраи мудан як сагира бишонем. ин дар он ҳолат буд, ки ба 84 бо реперҳои хуби Русия якҷоя трекҳо хонданд ва боз бо Исмаилу Кешеру дигарон гурӯҳи худро ташкил доданд. боз ситораи репи русро ба Душанбе оварданӣ буданд. Шон аз ҳамин сабаб репро тарк карду рӯзи маълум шудани консерти ситораи репи рус, Шон низ бозгашти худро эълон мекарду боз нишон медод, ки мухлисони Шон зиёдтар ҳастанд. лек ин кор нашуду Шон 20 октябри соли 2015 дар клуби Драйв консерт эълон карду бозгашташро эълон кард. ҳамаи гуфтаҳои мо овоза мебошанд ва метавонанд ки ҳақиқате надошта бошанд. акнун биёед ба ҳамин ҳама овозаҳо назар мекунему ва хулосае меоем, ки агар ҳамин овозаҳо рост бошанд, пас Шон МС батли 6-1-аш маълум аст, ки барои чӣ эълон кардааст. ӯ дид, ки батл аз реп зиёдтар мухлис пайдо кардааст ва халқ дигар он қадар ҳам ба трекҳо аҳамият намедиҳанд. ин ба Шон МС зарар ҳисоб мешуд ва дар ҳамаи суҳбатҳои Шон мухлисонаш ба Шон муроҷиат мекарданд, ки батл барояд. Шон дар аввал баҳона мекард, ки фарзандон ҳасту намехоҳад фарзандонаш ӯро хислати бадашро бинанд. ин гап дар он ҳолате аст, ки Шон чӣ қадаре тавонистааст номашро сиёҳ кардааст дар гузашта бо он трекҳои дағалонааш.
просто намехом нома сиёҳ кунам. яъне суханҳои фарзанддор буданаш низ як нақшае будааст. октябри соли 2017 вақте финали батлери сол наздик шуд ва ҳама дар бораи батл гап мезаданд, Шон аз фурсат сӯистифода бурду батли 6-1 эълон кард. дар аввал нагуфт ки ҳарифонаш киҳоянд, чунки ҳариф надошт. ӯ мехост диққат ҷалб кунад. Баъдан ҳарифон худашон пайдо шуданд. дар видеои дуюмаш номҳои ҳарифонро гуфт, лек сабабҳои ҳариф интихобкунӣ аҷиб буд. Шнапс барои фристайл мардад бурад. Аз шнапс фристайл райдер чемпион. Ма мехоҳам ва басан чемпион пацан замонави ҳама стилш ҳама чиш навай. Тактика кори читка стил техника мухлис шам бисёра гуфтим райдерам гарин. Ва ҳамин хотир райдер қатъан мекунам басан. Плюси и шикорчи чоре гуфта буд. Давлатиш ки шона гушва ки маҷбураки агар маҷбур я бургар гушва ки давлат мекардам. Баъди шикорчи ки мешавад ҷада хезе авлод барон ростя ай пацана намехостам ай мужикама файрод кунам ба як хотир ба як гапш ки шояд ма хатишон афада намекунам мардуми зани будагло симени одамоан ва ҳамин хотирш намехостам ҳамин одама номша будем не ки основной батли ма ва барона бисёриё ждат мунам халқ ҳама ждат каристам ин батл ва ҳамин хотир барона гӯш ва теорема ки мадам социалист да агала гап чакада кино кара нашунао лекин ма просто батл чакати барон будаги барона мага транги шони сини усини якали ки какта пас задан ала нишон таки мара азади сахати барон бадура лекин биё я бургар теорема правда мебинем чокчи муай а собек шашум одам пушид то есть минус шид мо Москва мерем бо як аз гап ки бо як ман тали андо шикорчи барои он ҳариф интихоб шуд ки дар як батлаш гуфтааст ки Шона маҷбурӣ гӯш мекарда. گوش کردم بعدی ترکی دورکیش شونم سیرم گوش میکردم یک خیل وقت مجبورکی Карлеон гуфта буд ки фук яхе одамо кан ай гуфтани факлава. چی با کارلیونا انتخاب نکرد؟ مو اندگرام توزانی نکی فوک نوای ورا فوک شون کنده توزانی فاکلاوا تئورема соли 2015 شون هرچی گفته بود او نیز حریف انتخاب شد. چی با اودیناکا حریف انتخاب نشد؟ وای هم همه چی گفته است. همه همین کارها آن را تصدیق میکنند که شون بطلم کردنی نیست و در بطلم سابقه کاری هم ندارد. بطل هایی که او میگوید بطل هم حساب نبودند. آن دوره بطل ها بسیارتر به کنسرت مانند بودند. اکنون شون فکری 6-1 دور کرده و جواب اسماعیل قپیده. 6-1 فراموش کرده اسماعیل در اسلوبیای بطل مانده است. شون میدونه که بطل با اسماعیل شدنش ناممکنه چون که مسئولیت چه خیلی غالب انتخاب کردن حل نشونده. Результат принимать кадом 100%. Чи гуфти? Як условие? Бой доди. Реп бас. Ма бой додам. Реп бас. اگر условия اسماعیل судья باشه شون نمیگه. اگر هارم بگه یگان وقت بای دادنش قبول نمیکنه. اگر اسمس голосование انتخاب کنن خلق اسمس روی کرده نمیتونه و باز بای دادنش قبول نمیکنه. برای همین بطل با اسماعیل یا بطل 6-1 شدنش ناممکنه. شون مثل دیگران انسان است و یگان وقت باخت خود را قبول نمی کند و کردنی هم نیست. مسئله مذکوره فقط خلق میتونه حل کنه، لیک از سبب که خلق رحمدل است و به همه نیرنگ های رپران رحم میکند، رپران همین را استفاده دانسته استفاده میبرند. تا وقت خلق رحمدل است صفت رپ تاجیک بلند نمی رود. در تمام دنیا رپ صنعت حساب می شود، لیک در تاجیکستان رپ یک مکانیزم استفاده بری می باشه و با یاری رپ رپران نیرنگ باز با احساسات خلق بازی می کنند و اندیشه های غجد خود را به عمل می رسانند. در آخر چی گفتنیم؟ اگر شون بطلم نبراید با احساسات خلق بازی می کند و خلق رحمش می کند و باز در دامش گرفتار می شود. در همه جا مرد گفته داد میزنند، لیک مردانگی در مرد داد زدنی نیست. مردانگی در جواب دادن سخنهایش می باشد. بهانه گفتن که چیز مشکلی شد و به سخنش جواب دادن نتوانست مردی نیست. والله قسم любой зот такна батл ма вақте надорам ки асар тарим насохи фристайл любой репери гарени дастойни кардом мекина ки дила худа прай
نه خیلی تا شد خیال میکنه که ما تحصیدستم خیال میکنه که ما شوق هستم برنامه الان لوبویت که نمیروزه که بطل ما میشه بیا خطا پشت خدا بزنم قطعی لوبوی تد میزنم گارانت خدی میبرم بوی نمیتونم پیش از سخن گفتن فکر کنید.